мақсади сазовор таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар, аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе, корҳои ободониву созандагӣ бо маром ҷараён дорад. имрӯз дар баробари сохтмони иншооти ҷашнӣ, бинои маъмурӣ ва марказҳои хизматрасонии мавҷуда ҳам таъмири ҷорӣ, маҷмӯӣ ва азнавсозӣ мешаванд. ҷамъияти саҳмии кушодаи Континент Инвест ва ё маркази савдои Садбарг, ки дар қисмати ҷанубии хиёбони Рӯдакӣ қарор дорад, маҷмӯаи машҳури шаҳри Душанбе ба шумор меравад. ин маркази савдо дар паҳлӯи кӯчаи нимгардиши Серодам, меҳмонхонаи Душанбе ва муассисаҳои таълимӣ мавқеият дорад. дар маҷмӯаи тиҷоратии мазкур масъалаҳои савдо ва маишӣ хуб тараққӣ кардааст. ин маркази савдо то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ намои зоҳирии худро ба куллӣ дигар мекунад. масъулини ҷамъияти саҳмии кушодаи Континент Инвест мегӯянд, феълан корҳои азнавсозӣ мувофиқи нақша пеш меравад. ва муносибати 30-солагии истиқлолияти ҷумҳуриямон пешравиҳо шуд. мо гирди атрофи Садбаргро, мағозаҳои Садбаргро таъмин намуда ба ҳамин кормандон ва соҳибкорон инфиродӣ шароитҳо муҳайё кардем. ҷойҳои корӣ ҳам зиёдтар шуд. барои пешравии ҳамин кори мо аз тарафи ҳукумат, аз тарафи ноҳия, роҳбарои ноҳия бисёр дастгириҳо шуд. мо то ҳозира дастгирӣ карда истодем. мо ҳамина ҳамаша сари вақт иҷро карда истодем. роҳбарият ва соҳибкорони инфиродии маркази савдои Садбарг тасмим доранд, ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатиро дар бинои зебои корӣ, ки дорои шароитҳои лозимии фаъолият мебошад, таҷлил намоянд. таъмири маҷмӯии дукон ва нуқтаҳои савдо дар ошонаҳои аз 1 то 3 пурра ба анҷом расонида шуд. соҳибкорони инфиродӣ мегӯянд, шароити фаъолият баъди азнавсозии нуқтаҳои савдо ба маротиб беҳтар гардид. зиёда 10 сол шуда инҷа кор мекунем. бисёр беҳбудиҳо шудагиай, мисол тозагӣ, гармӣ, равшанӣ ҳамаш муҳайё шудагиай. наз ба солҳои пештарара мода 100% нақс шудаги. пешкашол кун, бигир, бо мисол бега ҷамъ кун. ҳамаи мода мисол мушкилиҳо буда мақсад. ҳозир мушкилиҳои мо осон шудаги. ҳама тоза озода ҷобаҷо мақсад мо мебиём, ӯй мекунем, бо мерем қилф мекунем. ҳама мода мисол шароитҳои хуб муҳайё шудагида. ҳозир камераҳои назоратӣ ҳаст, мисол ина кор мекунанд, ҳама партовора ҷамъ мекунанд. маъмурияти маркази савдои Садбарг дар асоси талаботи лоиҳа ҳангоми азнавсозии дукону нуқтаҳои савдо ҷиҳати равшанигардонии дохилӣ масолеҳи сохтмонӣ дорои ранги сафедро истифода намуданд. чунки ранги сафед худ ранги равшан буда, ифодакунандаи бахту иқболи сафед мебошад. дар баробари тахтасангҳои сафедранг, шишабандии нуқтаҳои савдо бо тарҳу дизайни муосир имкон фароҳам меорад, ки бо ками равшании чароғҳо муҳиту фазои корӣ пурра равшан гардад. насби камераҳои мушоҳидавӣ, таҷҳизоти огоҳкунанда аз сӯхтор, низоми радиоӣ ва тозанигоҳдории ҳавои дохил бар иловаи кондитсионеру қуттии оббарор дар ҳолати сӯхтор бехатарии фаъолияти соҳибкоронро дар ин маркази тиҷоратӣ пурра таъмин менамояд. бо назардошти вазъи феълии ҷаҳонӣ ва бо мақсади пешгирӣ аз сироятёбӣ ба бемории коронавируси COVID-19 дар даромадгоҳи нуқтаҳои савдо варақаҳо бо навиштаҷоти огоҳикунанда насб карда шудааст. ҳамзамон ҷиҳати тақвият бахшидан ба корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба пешгирии ҳолатҳои сироятёбӣ ба бемории коронавируси COVID-19 дар низоми радиоии маркази савдои Садбарг роликҳои тавсиявӣ пайваста садо медиҳад. ситори ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавируси COVID-19. мо хеле шод ҳастем, ки оиди пешвозгирии 30-солагии истиқлолият дар маркази савдои Садбарг тағйирот рафта истодааст. маркази савдои Садбарг ин як маркази савдои аз даври шӯравӣ омадааст, бисёр машҳур аст. баъд аз таъмир кардан ба стандарти замонавӣ бениҳоят мувофиқ аст. маркази савдои Садбарг дар ҳоли ҳозир бо беш аз 15 навъи хизматрасонӣ зиёда аз 700 нафар соҳибкорони инфиродиро бо ҷойи кори доимӣ ба кор ҷалб кардааст. дар ошонаҳои 4 ва 5 ин маҷмӯа сехҳои дозандагӣ мавҷудият доранду занону бонувони соҳибкасб фаъолияти назаррас доранд.
омадем аввал мо шогирд истодем ёд гирифтем бо кор кардем бо шогирд тайёр кардем шароит нағз ҳам асос мувофиқи дархости муштариё кор мекунем дархосташно иҷро карда метиҳем мо занои хонашин хурсандем ки ҳамин хел корхонаҳо ҳастаем мо меоем кор мекунем. дар заминаи корҳои азнавсозӣ дар маркази савдои Садбарг лифти нав васл карда шуд ки хизматрасонии он барои роҳат баромадан ба ошонаҳои болоӣ шароити мувофиқро фароҳам овард. истифодабарӣ аз хизматрасонии лифт барои ашхоси дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ барҷомондагон ва модару кӯдакон бисёр мувофиқ аст. ин лифт ки пеш аз ҳама бар рушди фаъолияти дӯзандаҳо мусоидат кардааст дар шаҳри Душанбе дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ТТ лифт эрна истеҳсол шудааст. то дараҷае ки муштариҳо ай мо рӯзе ки мо мисол баромадан ба пеши шумо осонтар айда ҳамаи онҳоро ба телефон мегем ки шумо ба лифт бироен лифти замонавӣ худмонам ба лифт мебироем муштариёмонам ба лифт мебароям пештар набудам шароит пештар хай набуд ҳозирада ҳаст. тавре аёнамон гардид аксари дӯзандаҳо занону бонувони хонашинанд ва кӯшиш мекунанд духти маҷмӯи либосҳоро бо сифати баланд анҷом бидиҳанд. дар доираи таҷдиду таъмири дохил ва намои берунии бинои маркази савдо ва хизматрасонии маишии Садбарг ошонаи ҳафтуми он шишабандӣ шуд. барои пурра ба анҷом расонидани тармими маҷмӯӣ вақти кам мондааст, зеро бунёдкорон қисми зиёди корҳои ороишиву васлгариро бо сифати баланд иҷро кардаанд. баробари ба интиҳо расидани корҳои созандагӣ дар ошонаи ҳафтуми ин маркази тиҷоратӣ нуқтаҳои нави хизматрасонӣ ба фаъолият оғоз мекунанд ки дар заминаи корҳои бунёдӣ чандин нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ мегардад. айни замон дар дукон ва нуқтаҳои алоҳидаи ин маркази савдо фаъолияти коргоҳҳои ширкатҳои мухталиф, бахшҳои бонкҳо, ширкатҳои алоқаи мобилӣ, мағозаҳои фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ, саноатӣ, либос, масноти заргарӣ ва дигар молу масолеҳ ба роҳ монда шудааст. дар қабати аввал банкоматҳо ва терминалҳо, дорухонаҳо, мағозаҳои фурӯши таҷҳизоти компютерӣ ва марказҳои хизматрасонӣ ҷойгиранд. роҳбарияти маркази савдои Садбарг бо инобати таъмини амният ва бехатарии шаҳрвандон роҳраҳои атрофи маҷмӯаро болопӯш кардаанд. маркази савдо дар ноҳияи Шоҳмансур воқеъ гаштааст. дар гирди атрофи мо ягон бозор нест. барои ва ҳаракат кардем, мана тахонаҳо истифода бурдем, таҷҳизотҳои нав овардем, барои халқ як бозорчаи майда ташкил кардем. бунёди маркази савдои маҳсулоти хӯрокворӣ бо номи Дастархон дар таҳхонаи Садбарг савдои кӯчагиро пешгирӣ ва чандин нафарро бо ҷойи кор таъмин кард. таъсис додани ин нуқтаҳои савдо ва васеъ намудани доираи хизматрасониҳо дар ин гӯшаи пойтахт мусоидат намуда, ҳамзамон ба харидорон имкони интихоби васеъи маҳсулоти хӯрокворӣ, сабзавоту меваҷот ва обҳои ташнагишиканро фароҳам овард. дар ин ҷо маҳсулоти кишоварзӣ ва мевагӣ дар рӯи рафҳо 1 метр аз сатҳи замин баланд ҷойгузорӣ шудааст ки яке аз талаботи қоидаҳои санитарӣ ба шумор меравад. арзиши маҳсулоти қаннодӣ дар маркази савдои Дастархон нисбатан арзон аст. масалан, як адад шоколади Alpengold 6 сомонию 80 дирҳам ба фурӯш гузошта шудааст. хурсанои Зиёдуллоева, фурӯшандаи маҳсулоти нонӣ, дар низоми савдо таҷрибаи 20-солаи корӣ дорад. ӯ мегӯяд, ҳарчанд фурӯшгоҳи таҳхонаи маркази савдои Садбарг навтаъсис асту мизоҷ кам дорад, вале тамоми шароити лозимӣ барои соҳибкорон муҳайёст. мо пеш дар берун савдо мекардем, онҷо ба мо муяссар набуд ки мо чизҳои тару тозаро хушрӯ ва хеле босифат савдо кунем. мо мана хеле чизҳои начинкадорро дар берун савдо карда дар вақти гармӣ наметонистем, барои ки ино творог варёнка доштан, варён мешудан. хеле душвор буд барои мо дар берун савдо кардан. дар ин ҷо ана ҷои тоза озода барои мо муҳайё карданд.
маркази савдои маҳсулоти хӯрокворӣ дастархон дар таҳхонаи Садбарг аз ақиби бино даромадгоҳи васеъ дорад. Шахсоне ки хариди зиёдтар мекунанд ва ё соҳибкорон ҳангоми интиқоли бор аз роҳрав ва аробае истифода мебаранд, ки он бо қувваи муҳаррики барқӣ ва ноқил ба боло бароварда мешавад. дар ҷараёни азнавсозии дохил ва намои берунии бинои маркази тиҷоратии Садбарг дар ин қисмат чойхонаи Садбарг ифтитоҳ ёфт. ороиши дохили чойхона бо истифода аз унсурҳои миллӣ анҷом дода шуд, ки бо тарҳи замонавии худ шафати маҷмӯаро зебову диданӣ гардонид. ҳамакнун бо роҳандозӣ гардидани корҳои бунёдӣ ва азнавсозӣ дар ин маркази савдо шароити мусоид барои фаъолияти соҳибкорони инфиродӣ ба маротиб беҳтар гардид. дар ҷумҳурии Тоҷикистон анъанаи савдо аз замонҳои қадим рушд намуда буд ва маҳз аз ҳамин сабаб дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе дар баробари бозорҳои сершумори мухталиф иншооти бузурги тиҷоратӣ ҳам қомат афрохтаву фаъолияти назаррас доранд. маркази савдои Садбарг барои ҳар нафар ҷои махсуси худро дорад, зеро он арзиши таърихӣ дорад. ин бино солҳои 60-уми қарни гузашта сохта шуда ҳамчун хонаи маишӣ истифода мешуд. ҷамъияти саҳомии кушодаи Континент Инвест ё маркази савдои Садбарг дар асоси собиқ хонаи маишии Садбарг аз соли 1998 таъсис ёфт.